Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам барои шумо анамин ламиражҳои гилёи нави фасона шумода нишон диҳам. Мехоҳед сангҳои 3D дора, сангҳои хамелеон, сангҳои наздикак беҳад анамин нусхаш хушрӯ. Ино донадаи 160-ан, оптумда бо арзонтарак мешаванд. Ина ба тигр. Касоне ки тигра нағз мебинед, бинед чӣ нусхаи хушрӯш омадаед. Тигра ҳам худаш блеск дора, ҳам сангчои ами хе 3D-и вай задагиай. Наздики хамелеон аҷоиб хушрӯ вай блескаш. Афсус ки дар видео ҳами чиз наомадестай. Хулас ишам ҳамино ҳамаш 160 сомон донада. Ҳозир ман бо нишон метим ки кадом намудам хе сангода бо чӣ хеле гуло ҳастай. Воям ҳамин нархам. Мана марҳамат, анаи гили ира қаср мегуфтан. Анамиам ҳамихе 160 сомон. Сангои фасон, сангои 3D-и хамелеон. И ваяй фиолетовия инҷош, фиолетовия. Хулас нусхаи беҳад фасони хушрӯвай. Ламиражша мулои макай. Ламираж ин материал резинка баринай. Бисёр мепурсанд ки чӣ хелеай? Вилюри ранги резинкагиай. Дӯстони азиз, анаин бо зардаш. Зардча бинед чӣ хеле хушрӯча. Ай пеш аҷоибот фасонакай. Ҳамин сангам беҳад намин нусха беҳад зебидагиайша. Ина марҳамат дар кор бошад нависед, доставка дорем. Ёям ҳамихе 160 сомонӣ. Агар маъқултон бошад суратча гиред. Ҳозир ман мебинем бо агар ягон гули дигаам ҳам хеле санг дошта бошад, ман шумода видео карда нишон метиҳам. Дӯстони азиз, имрӯзаш да ҳанамин қадар вай будай. Сангзадагӣ ҳамин санг, ҳанамин 4 намуд будай. Марҳамат дар кор бошад нависед. Рӯзои наздик бо дигар хелоша меша. Инаям хушрӯ. Ина бо новинка будай. Ин қолаби нав. Ина марҳамат пешаки нависед ки ҳамин чиз дар кора имсол. Ин зарда бинед чӣ хеле аҷоиб омадай. Хушрӯ. Ам хеле пури сангай. Я санги холиш да худаш ҳамин пули материал биромадагиай. Хулас 160 сомон донада. Оптумда бо арзон мешавад. Нависед. Сиёш тамом шуд? ҳами гила. Иш ба чанд сумай? Инаи сиёҳуш. 150 сомон. Анаин дизайниш 150 будай. Дизайни пурра. Ма дизайнирои 130 сомонаям ҳастай. Шумода ман нишон дода будам. Анаин намуди дизайне ки ҳозир ҳаст санги хамелеонай баъд пурраяй. Хулас иё 150 сомон дизайн. Анаине ки дидед зард ин 160 сомон. Дар кор боша нависед, доставкара мефаҳмонам. Мо фақат интернет-кати кор мекунем. метавонед бо пурратар маълумота дар WhatsApp гиред. Боқӣ саломат бошед. Хайр.